25 март то 25 апрел 152,000 рубла апаи ганҷина дар хона шиштагӣ кор кардаем. ата чӣ? Шиштай ранги махта дар пеши оина фасон карда ки шавҳар ойлик биёрад. ҳо шавҳар ойлик мегирад, не ки ҳама юра туда намета. Ва ту метуни ки дар хона шиштагӣ ранги апаи ганҷина пул кор кунӣ. Ва нафароне ки регистратсия мешаванд, кабинетшона актив мекунанд, апаи ганҷина 500 рубли тухфа додистай. дар ширкати Атомӣ кор осонае. Бал ҷамъ намекунӣ, одам намебиёрӣ барои регистратсия, ҳар моҳ харид намекунӣ, ай хона набромада меша кор кунӣ. ва роҳи пулкоркунира апаи ганҷина шумода ёд метиҳад, мефаҳмона бесплатна, ягон сум намегира. ва касоне ки хему хем дар кор буд, солнцезащитный крем, стик барои маршинаҳо рафтан, барои мӯҳ дароз шудан, шампун, спрей, бальзам, чизе ки ширкати Атомӣ дар кор буд, муроҷиат кунед апаи ганҷинада. мастер продажаи ширкати Атомӣ нишон метиҳад ки чӣ хел шумо худтон регистратсия шавед, самостоятельно чизое дар коритона заказ кунеду ба нархи худаш харидорӣ кунед. дӯстони азиз, ватсап ва инстаграмшона мемонам, марҳамат нависед. секрети кора апаи ганҷина шумода мефаҳмонад бепул.